бостоншиносон дар ҷараёни ҳафриёт дар маҳалли уртабузи ноҳияи Фархор ҷасадҳои нисбатан солимро аз умқи 3 метри зери хок кашф кардаанд. ба иттилои масъулин, ковишҳои бостоншиносӣ дар ин минтақа аз аввали моҳи майи соли равон оғоз гардида то ҳол идома дорад. гурӯҳи мутахассисон аз Тоҷикистон, Русия ва Италия дар ин пажӯҳиши саҳроӣ ширкат доранд. дар натиҷаи ин ҳамкориҳои илмӣ як қатор бозёфтҳои нодир аз даврони аср биринҷ ошкор шудаанд. аз ҷумла гӯшвори тиллоӣ, кӯзаҳои кулолгарӣ, сангҳои қиматбаҳо ва як кӯзаи ғайриоддӣ. дар натиҷаи ҳамкорӣ бисёр бозёфтҳои нодир пайдо шуд, аз ҷумла гӯшвори тиллои майда, якчандта кулол, якчандта сангҳои қиматбаҳо ва як кӯзачаи беҳтарини беҳамто. макони кофтуков ҳоло як гӯристони маҳаллӣ мебошад. ба гуфтаи бостоншиносон, дар зери ин қабристон боқимондаҳои як минтақаи бошукӯҳи таърихӣ нуфтаанд ки шояд таърихи чанд ҳазор сола дошта бошад. ҳоло бештари маконҳои таърихӣ мисли уртабуз ба қабристони сокинон табдил ёфтааст. ин нимпайкараи хурди буддо ҳам аз макони таърихии шӯртепа ёфт шудааст. ҳоло дар осорхонаи Фархор нигаҳдорӣ мешавад. бостоншиносон бовар доранд ки ин бозёфт ба давраҳои пеш аз ислом эҳтимолан ба ҳазорсолаи аввали то мелод тааллуқ дорад. буддо медони таърихи давраҳои пеш аз мусулмоние ин шӯхӣ нест. значит шӯртепаи мо ҳам ҳамун давраҳоро дар бар мегирад. мисол мегирем нигоҳ ки чӣ хел буддочаи мисол барелефни хушрӯмагеда ай кулол. охирон ковиши бостоншиносӣ дар Фархор соли 2021 сурат гирифт, аммо ба сабаби пандемияи COVID-19 муддате қатъ шуд. ҳоло пас аз рафъи маҳдудиятҳо мақомот 3 макони таърихиро тамоштепа, золизар ва корвонсарои даҳани оби тоҳирро барои сабти ном ба ЮНЕСКО пешниҳод кардаанд. 3 ҷои асосие ки ба ЮНЕСКО дохил шуданд, ин якеаш тамошотепа аст, якеаш золизар аст ва якеаш корвонсарои даҳаи оби тоҳир. ин 3 ҷо ба ЮНЕСКО аллакай ки пешниҳод шудааст ва мо мунтазири онем ки мегузарад. дар ҳамин ҳол як ҳайати бостоншиносон аз олмон низ аз маконҳои таърихии Фархор боздид кард. ба гуфтаи Муродов, ин бостоншиносон дар ҷараёни сафари 10 рӯзаи худ гуфтанд ки эҳтимолан зери хоки минтақаи кӯҳандиёр боқимондаҳои як шаҳрак нуфтааст. аммо замони оғози расмии ковишҳо дар ин минтақа ҳанӯз мушаххас нашудааст. баъзе аз бозёфтҳои тоза аллакай дар кунҷи махсуси осорхонаи Фархор ба намоиш гузошта шуданд. дар зери ҳар ашё навишта шудааст ки он ба миёнаҳои ҳазораи сеюми то мелод тааллуқ дорад.